рӯзе ду дӯст бо ҳамдигар дар биёбон роҳ мерафтанд. Ногаҳон ба сари мавзӯе омаданд ва кор ба моҷарое кашид. Яке аз онҳо аз хашми зиёд муште ба рӯи дигариаш зад. дӯсти зарбахӯрда низ бо қаҳр рӯи қум навист: «Имрӯз беҳтарин дӯстам бар ман муште зад». Он ду нафар якҷоя роҳро давом доданд ва ба ҷойи ободие расиданд ва тасмим гирифтанд, ки муддате он ҷо истироҳат кунанд. Ногаҳон пои оне ки аз дасти дӯсташ муш хӯрда буд лағжиду ба дарёе афтид ва ӯ шиновар набуд. Қариб буд, ки ғарқ шавад, аммо дӯсташ ба кӯмак шитофту ӯро наҷот дод. дӯсти наҷотёфта ба сахтӣ дар санге навишт: «Имрӯз беҳтарин дӯстам ҷони маро наҷот дод». Дӯсташ бо тааҷҷуб пурсид: «Он рӯз зарбаи мушти маро рӯи қуми биёбон навиштӣ, аммо имрӯз бо сахтӣ рӯи тахтасанге наҷот доданамро навиштӣ. Сабаб дар чӣ бошад?» Дӯсташ лабханде зад ва гуфт: «Касе моро озор медиҳад, бояд рӯи қуми саҳро нависем, то ки шамол ӯро тоза кунад. Ва агар касе бо муҳаббати самимӣ коре кунад, бояд рӯи санге нависем, ки ҳеҷ шамоле ӯро тоза накунад».